ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳамеша мубориз Аҳадов. Видеои имрӯзаи мо оиди супоридани экзамени патент, яъне имтиҳони патент мегузарад. Вақтои охир мо мушоҳида намудем, аксарияти мардуми мо масалан ба ФМС мераванд, онҳо маблағи зиёдатӣ месупоранд ва бисёриашонро меғалтонанд, бори дуюм маблағ месупоранд. мо ҳамин чизҳоро дида хостем ки ба шумо роҳи ҳалли ин мушкилро нишон диҳем. ҳастанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ оиди ин масалан супоридани имтиҳон маводҳо хеле зиёд ҳастанд, вале мардум намедонанд ки аз куҷо дастрас кунанд ҷавоби ҳаминҳоро. мо имрӯз ба шумо як мефаҳмонем ки аз куҷо ҳамин маводҳоро дастрас намуда бо сари баланд имтиҳонро супорида, яъне соҳиби патент гардед. моро то охир ҳамроҳӣ кунед, албатта огаҳ хоҳед шуд ва видеоро аз рӯи имкон ба дӯстону наздикони худ фиристед ва касоне ки аз Тоҷикистон омаданд, ҳатман онро огоҳ кунед то ин видеоро тамошо намуда аз масалан супоридани имтиҳони патент огаҳ гарданд. касоне ки хоҳиши харидани телефонҳои мобилиро дошта бошанд, метавонанд муроҷиат намоянд. зиёда аз 1 моҳ мешавад ки аксияҳои калони телефонӣ рафта истодааст ва дар аксарияти телефонҳо чихол ва стеклои тӯҳфа доранд ва баъзеашон доставкаашон ҳам бепул аст. телефонҳо ба тамоми стансияҳои метрои Москва тариқи КУРЬЕР, ба дигар шаҳрҳо бошад тариқи ПОЧТАи РОССИЯ бо первый класс равона мегарданд. кӯшиш кунед ки ин имкониятро аз даст надиҳед. дӯстон, ҳоло саволу ҷавобҳое ки ба шумо нишон медиҳам дар имтиҳонҳо шояд бо баъзе тағйиротҳо низ оянд ва дар оянда низ шояд баъзе дигаргуниҳо низ пайдо шавад. лекин боварӣ дорам ки 80-90% ин саволҳо ҳатман меоянд. мо дар амал низ санҷида натиҷаи хуб ҳам ба даст овардем. тарзи супоридани имтиҳон ба патент аз 3 давр иборат аст, яъне русский язик, историяи Россия, законодательство. давраи якум русский язик ки ин боз аз 5 қисм иборат аст, яъне письмо, лексика, грамматика, чтение, говорение, аудирование. баробари оғоз шудани имтиҳон ба ҳар як шахс якварақагӣ дода мешавад ки он ҷо фамилия, имя, отчество, шаҳрванди кадом давлат будан, рақами паспорт, кадом касб, номери телефон, таърихи рӯз ва як имзо мегузоред. ҳоло боқимондаи қисмҳоро аз рӯи сайт даромада ба шумо нишон медиҳам. ба Яндекс медароем, дар поиск rf.test.ru каме поён подготовка к экзамену мебарояд. дохил мешавем. касоне ки РВП гирифтанӣ бошанд ба ин қисм, яъне пройти пробный тест на РВП гузашта маълумотҳои лозимиро гирифта омӯзанд. мо бошем оиди патентро ҳоло нишон медиҳем. пройти пробный текст на патент. пахш кунед. инҷо шумо худро метавонед санҷед, яъне аввал ба ҳама саволҳо ҷавоб диҳед. агар хато шавад ҳам ҳеҷ боке надорад. дар охир заверши текст пахш кунед. инҷо натиҷаи ҷавобҳои шуморо мебарорад. акнун посмотреть ответи, яъне ҷавобҳои дурустро метавонед инҷо як боз бинед ва дар куҷои шумо хато кардед, онро ҳам нишон медиҳад. хатогоҳи худро ислоҳ карда нағз дар ёд гиред. ҳамин тавр қисмҳои дигарро низ дароед, масалан история Россия, законодательство. ҷавобҳои дурусти онҳоро як дида аз назар гузаронед ва аз худ карда гиред. боз як чизи дигарро гӯям ки дар давраи як, яъне қисми говорение ҳаст ки дар он ҷо шумо бояд аз рӯи расм гап занед, яъне картинка. ба шумо ягон картинка, яъне расм пешниҳод мегардад. шумо кӯшиш кунед ки дар он вақт на камтар аз 6 ҷумла оиди ҳамон расм сухан гӯед. яъне масалан ҷумлаҳо кӯтоҳ бошаданд, кӯшиш кунед ки зудтар яъне ҷавоб гардонед ба ҳамон аз рӯи расм. инчунин сайти дигаре низ ба монанди ҳамин сайт вуҷуд дорад ки ин сайтро ҳам ба шумо тавсия медиҳам ки даромада, яъне санҷида саволҳо ва ҷавобҳоро як аз назар гузаронед, чунки шояд баъзе саволҳо дар ин сайт ва баъзе саволҳое ки дар ин сайт нест аз ин сайт ҳам ояд. дӯстон, боз як чизи дигарро гӯям ки фаромӯш накунед. ин 3 қисм, яъне қисми аввал русский язик, дар ин қисм шумо ҳамагӣ 1 соат, яъне 60 дақиқа ҳақ доред. дар қисми
2 و 3 бошад, яъне история Россия ва законодательство, шумо ҳамагӣ 15 дақиқаи вақт доред. Кӯшиш кунед ки то аз ҳамин вақтҳоро аз даст надиҳед. умедворам ки пас аз тамошои ин видео ва аз худ кардани имтиҳонҳои тестӣ аз рӯи сайт шумо ба осонӣ ва без супоридани пули зиёдатӣ барои омӯзиш аз имтиҳонҳо хоҳед гузашт. видеоро дар имо паделица кунед ё ин ки ба ёру дӯстоне ки бори аввал ба Русия омадинанд ба онҳо равон кунед то онҳо низ ҳамин чизҳоро аз худ намоянд. хайр дӯстон, то видеоҳои оянда, худо ҳофиз. дӯстон, як чизро нагуфта намояд. касоне ки хоҳиши гузаштани сарҳадро доранд, метавонед ба ин рақамҳо муроҷиат намоед. худохост шуморо ба сарҳади Қазоқистон соҳу саломат бурда меоранд. инчунин агар бор дореду мехоҳед ки ба Тоҷикистон равон кунед, ин рақамҳоро тавсия медиҳам ки ба наздикӣ худохоҳад мошин ба роҳ мебарад. кӯшиш кунед то дер накунед. дӯстон, илтимос мекунам ҳангоми зангзанӣ ба рақамҳо иштибоҳ накунед. барои сарҳади Қазоқистон, барои борбарӣ ба Тоҷикистон ҳатман занг занед.